вазорати дифои тоҷикистон дар бораи бо муваффақият анҷом ёфтани маъракаи даъвати сарбозон ба хизмати артиш хабар дод. даъвати тирамоҳе ки 1 октябр шурӯъ шуд амалан рӯзи 30 ноябр ба анҷом мерасад. мисли ҳамеша барои хизмат ҷавонҳои 18 то 27 сола даъват мешаванд. ҳанӯз шумори дақиқи ҷавонҳои ба хизмат ҷалб шуда маълум нест, вале масъулин мегӯянд ки дар миёни ҷавонон шумори онҳое ки довталабона ба хизмат ҷалб шуданд афзоиш меёбад. айни замон фаъолони ҳуқуқи башар мегӯянд ки масъалаи ба таври иҷборӣ ҷалб шудани ҷавонон ба артиш ки бо истилоҳи аблава маъруф аст ҳамоно зиёд аст ва дар 40% ҳолатҳо ҷавонҳоро бидуни хоҳишашон ба хизмат мебаранд. мақомот мегӯянд ки дар тоҷикистон шароити гӯручӯби аъзои хонаводаҳои нодор осонтар мешавад ва ҳамакнун на танҳо соҳибони суғурта, балки ҳама гуна афроди камбизоат ҳаққи дарёфти дафнпулиро аз давлат хоҳанд дошт. чунин тағйирот ба қонун дар бораи суғуртаи давлатии иҷтимоӣ ворид шуд. андозаи ин кӯмакпулӣ барои дафн зиёд мешавад. масалан агар 50 сомонӣ шавад, яъне аллакай кӯмакпулӣ барои дафн барои як аъзои оила 1000 сомонӣ ташкил мешавад. дафнпулӣ ба ҳангоми даргузашти аъзои хонавода ва дар рӯзи маросими дафн дода мешавад. тибқи омори расмӣ дар соли 2013 беш аз 1000 хонавода дар тоҷикистон аз ин маблағ истифода карданд. дар тоҷикистон 38% аҳолӣ дар ҳолати фақр ба сар мебаранд. дар остонаи зимистон ва дар шароити камбуди захираҳои энержӣ баъзе хонаводаҳо дар шаҳри Кӯлоб бо роҳи худ талош мекунанд худу фарзандонашонро аз сардиҳо ҳифз кунанд. ахиран аксар сокинони Кӯлоб тирезаҳои манзилҳои худро бо матои пластикӣ ё клеёнка маҳкам мекунанд. ҳоло дар бозорҳои маҳаллӣ ин навъи мато аз серхаридортарин маҳсулот ба шумор меравад. тоҷирон мегӯянд ки бештари харидорон афроди камбизоатанд ва бо ин роҳ як андоза манзилҳои худро аз боду сардӣ ҳифз мекунанд. чақадар тирезаи чӯбӣ қати хай сӯрохиёш бисёр шамол медроя. айму сабабе ки як маҳкам бо клеёнка ки боша шамол дару намедроя. маҳкама хай гарм хай хоно хунукан аловиша гуфти ҷиб мехарӣ. бо вуҷуди маҳдудият дар таҳсили ҷавонони тоҷикистон дар кишварҳои хориҷӣ, ҳоло донишҷӯёни ин кишварро дар 170 давлати ҷаҳон пайдо кардан мумкин аст. шумори кулли онҳо бештар аз 10 000 нафар будааст. чунин маълумот дар намоишгоҳи байналмилалии таҳсил дар хориҷи кишвар ки дар шаҳри Душанбе барпо шуд садо дод. аксари ҷавонҳои тоҷик ба омӯзиши иқтисоду илмҳои дақиқ, фанновариҳои компютериву иттилоотӣ бартарӣ медиҳанд. хабарҳои бештар дар сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам телефони ҳамроҳи шумо.